ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. Ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим, махсусан иқдоми ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо, ки бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минбари Созмони Милали Муттаҳид садо додаанд, ба ҳалли яке аз мушкилоти муҳими аср тағйирёбии иқлим ва коҳиши захираҳои оби тоза равона шуданд. Ин ташаббусҳо ҳамбастагии кишварҳоро барои ҳифзи захираҳои об, таъмини амнияти экологӣ ва рушди устувори сайёра тақвият мебахшад. гузориши ҳамкорони мо. ташаббусҳои байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти обу иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва криосфера имрӯз ба яке аз муҳимтарин сутунҳои сиёсати хориҷии кишвар табдил ёфтанд. Ин сиёсати дурбинона, ки таҳти роҳбарии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст, Тоҷикистонро ба минбари асосии баррасии масоили глобалии обу иқлим табдил додааст. Тоҷикистон кишвари ташаббускору рӯзномаи ҷаҳонии об. кишвари мо бо доштани беш аз 60% захираҳои оби Осиёи марказӣ ва ҳазорон пиряхи хурду бузург дар таъмини амнияти обии минтақа нақши калидӣ мебозад. маҳз бо дарки ин масъулият кишвар дар саҳнаи байналмилалӣ як қатор иқдомҳои таърихиро пешбарӣ намуд. аз ҷумла дар асоси пешниҳоди Тоҷикистон Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид солҳои 2005-2015-ро ҳамчун 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт эълон кард. пас аз он 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди солҳои 2018-2028 низ бо ташаббуси Тоҷикистон қабул гардид, ки ҳадафаш таҳкими ҳамкориҳои фаромиллӣ дар самти истифодаи оқилонаи захираҳои об мебошад. ин иқдомҳо нишон доданд, ки Тоҷикистон на танҳо истифодабарандаи захираҳои табиӣ, балки ҳомии адолати обӣ ва дипломатияи об дар ҷаҳон аст. имрӯзҳо мардуми ҷаҳон ҷавобан ба иқдомҳои навбатии пешвои муаззами миллат дар саросари ҷаҳон чораҷӯӣ доранд, то ки сарчашмаи асосии оби тоза пиряхро ҳифз кунанд ва инчунин дигар манбаъҳои асосие, ки сарчашмаи оби тоза ҳастанд. дар Осиёи марказӣ манбаи асосии оби тоза ин пиряхҳои Тоҷикистон ва обҳои тоза ҳастанд, ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегиранд ва мутаносибан 60% обҳои ки дар Осиёи марказӣ ҳастанд сарчашмаашон Тоҷикистон аст. яъне аз Тоҷикистон шурӯъ мешаванд ва баъдан тамоми Осиёи марказӣ аз ин обҳо истифода мебарад. ҳифзи пиряхҳо масъалаи амнияти глобалӣ. пиряхҳои Тоҷикистон, ки манбаи асосии ташаккули дарёҳои бузурги минтақа мебошанд, зери таъсири тағйирёбии иқлим бо суръат коҳиш меёбанд. обшавии онҳо метавонад ба норасоии об, офатҳои табиӣ ва ноустувории иҷтимоӣ оварда расонад. бо дар назардошти ин хатарҳо, бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли 2022 қаъднома қабул намуда, соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон кард. ин иқдом бори дигар мавқеи Тоҷикистонро ҳамчун кишвари пешоҳанги мубориза бо тағйирёбии иқлим тақвият бахшид. ҳама инро ба назар гирифта пешвои муаззами миллати мо ташаббусҳое ки ахиран карданд дар масъалаи ҳифзи пиряхҳо, соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, рӯзи ҳифзи пиряхҳо, ин амалҳое ҳастанд барои наҷоти пиряхҳо ҳамчун сарчашмаи асосии об ва сарчашмаи асосии ҳаёт дар рӯи замин. зеро зиёда аз 68-75% оби ширини ҷаҳон дар пиряхҳо маҳфуз аст. криосфера яъне маҷмӯи пиряхҳо, барфпӯшҳои доимӣ ва минтақаҳои яхбандии абадӣ яке аз унсурҳои калидии танзими низоми иқлимии замин ба шумор меравад. он дар мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати глобалӣ, ташаккули захираҳои об ва тавозуни экосистемаҳо нақши сарнавиштсоз дорад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо дарки аҳамияти стратегии ин соҳа тавассути баргузории ҳамоишҳои сатҳи баланд, конференсияҳои байналмилалӣ ва густариши ҳамкориҳо бо марказҳои пешрафтаи илмӣ саъй менамояд, ки таҳқиқи равандҳои вобаста ба криосфераро ба марҳилаи нави ҳамгироии илмӣ ва шарикии фаромиллӣ бардорад. аз натиҷаи баргузории ҳамоишҳо ва конференсияҳои сатҳи баланд, ки бевосита бо ибтикори пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Душанбе баргузор гардиданд, санадҳои дахлдор қабул гардиданд. аз ҷумла ду мафҳуми нави муносибатҳои байналмилалӣ рӯи кор омад. яке ин раванди оби Душанбе ва дигаре дипломатияи обӣ мебошад. Тоҷикистон ва масъулияти наслҳо. ташаббусҳои Тоҷикистон танҳо иқдомҳои дипломатӣ нестанд. онҳо таҷассумгари сиёсати давлатӣ дар самти рушди устувор, ҳифзи муҳити зист ва таъмини амнияти экологии наслҳои оянда мебошанд.
имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ беш аз ҳар вақта дарк мекунад ки об на танҳо захираи табиӣ балки пояи сулҳ, субот ва рушд аст. Тоҷикистон бо садои устувор ва мавқеи равшан собит намудааст ки ҳалли мушкилоти обу иқлим танҳо тавассути ҳамкории фарогир ва масъулияти муштарак имконпазир аст. ҳамаи ин ташаббусҳо пеш аз ҳама барои саодати зиндагии башарият ва ба эътидол овардани вазъи экологии сайёра равона карда шудаанд. Дар доираи ин ташаббусҳо дар шаҳри Душанбе пайваста конференсу ҳамоишҳои сатҳи байналмилалӣ баргузор мегардад ки дар доираи он мушкилотҳои марбут ба масъалаҳои ҳифзи захираҳои об, истифодабарии оқилона ва ҳифзи захираҳои пиряхҳо низ баррасӣ гардидаанд. бо чунин сиёсати дурбинона ҷумҳурии Тоҷикистон дар саҳифаҳои таърихи дипломатияи экологӣ ҳамчун кишвари ташаббускор, пешсаф ва масъул ҷойгоҳи устувор касб намудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 диққати махсусро ба таъмини пешрафти бахши хусусӣ тавассути ҷалби сармоя равона кардааст ва онро як ҳадафи муҳим дар чорчӯби сиёсати иқтисодии кишвар эътироф намудааст. мавзӯъро ҳамкорони мо шарҳи бештар медиҳанд. такмили қарору санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва дигар тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар буд ки дар самти беҳгардонии муҳити сармоягузорӣ дигаргуниҳо ба вуҷуд омада ҳаҷми сармоягузориҳо боз ҳам беҳтар гардид. соли 2025 ба иқтисоди кишвар дар ҳаҷми 6 миллиарду 925 миллион доллари амрикоӣ сармояи хориҷӣ ворид гардидааст ки нисбат ба соли 2024 1 миллиарду 798 миллион доллари амрикоӣ ё 35.1% зиёд мебошад. бо мақсади васеъ намудани ҷуғрофияи ҷалби сармоя ва содагардонии воридшавии сармоягузорон ба иқтисоди кишвар ислоҳоти зарурӣ ба таври мунтазам амалӣ гардида дар доираи сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон стратегияи дарҳои кушода пайгирона амал мегардад. хусусан дар доираи ислоҳоти роҳандозӣ гардида ба қайдгирии фаъолияти соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври электронӣ ва ройгон ба роҳ монда шуда расмиёти ба қайдгирӣ дар муҳлати то 24 соат анҷом дода мешавад. феълан маҷмӯи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ амалкунанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон 82 адад буда маблағи умумии онҳо 43.2 миллиард сомониро ташкил медиҳад. аз 82 лоиҳаи сармоягузории давлатии амалкунанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон 55 лоиҳаи грантӣ, 5 лоиҳаи қарзӣ ва 22 лоиҳа дар ҳаммаблағгузории қарз ва грант мебошанд. ҳукумати мамлакат дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 барои таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ тавассути ҷалби сармояи хориҷӣ эътибори махсус зоҳир карда онро яке аз ҳадафҳои сиёсати иқтисодӣ эътироф намудааст. кумитаи давлатии сармоягузорӣ мониторинги рафти татбиқи лоиҳаҳои сармоягузориро гузаронида ҳармоҳа оид ба рафти аз худкунии маблағҳо ва ҳалли мушкилоти онҳо ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот ирсол менамояд. дар доираи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ амалкунанда аз худкунии маблағҳо барои хариди мол, иҷрои кор ва хизматрасонӣ аз санаи оғози татбиқ 28.16 миллиард сомонӣ ё 65% ва тибқи нақшаи молиявии моҳҳои январ-декабри соли 2025 6.4 миллиард сомонӣ ё 101%-ро ташкил медиҳад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар марҳилаи рушди устувор қарор дошта дорои иқтидори назарраси сармоягузорӣ ва захираҳои то ҳол пурра истифода нашуда мебошад. мавҷудияти ин имкониятҳо барои ҷалби сармояи дохилӣ ва хориҷӣ заминаи мусоид фароҳам оварда ба сармоягузорон имкон медиҳанд ки тибқи лоиҳаҳои афзалиятнок ва даромаднок иштироки фаъол намоянд. бо мақсади ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ ба иқтисодиёти мамлакат, ташкили ҷойҳои нави кор, баланд бардоштани иқтидори истеҳсолию содиротии мамлакат ва дар ин замина ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот, соли 2025 тибқи қарорҳои дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 9 созишномаи сармоягузорӣ ба маблағи умумии 681.2 миллион доллари амрикоӣ бо ташкили беш аз 3778 ҷойи кории нав
به امضا رسانیده شده است. آن تطبیق لایحه‌های افضلیت‌ناک سرمایه‌گذاری را در ساحه‌های گوناگون اقتصادیات در بر می‌گیرد. давоми як соли охир дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо истифода аз имтиёзҳо 146 корхонаи нав бунёд шудаанд. ҳоло дар ин шаҳру ноҳияҳо ва минтақаи озодии иқтисодии суғд сохтмони корхонаҳои нав идома дошта самти истеҳсоли онҳо барои таъмини бозори дохилӣ ва содирот ба хориҷи кишвар нигаронида шудааст. гузориш дар ин хусус. фаъолияти назарраси наздик 1300 корхонаи коргоҳи саноатии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо истеҳсоли 300 наву номгӯи маҳсулот баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ боис ба он гардид ки ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ дар давоми соли 2025 8.8 миллиард сомонӣ афзоиш ёфта ба 39.1 миллиард сомонӣ расид. бояд гуфт ки таи солҳои охир дар раванди саноатикунонӣ бо суръати мамлакат дар баробари таъмини бозори дохилӣ содироти молу маҳсулоти корхонаҳои саноатии вилояти суғд ба хориҷи кишвар афзоиш ёфта бо 60 кишвари олам робитаҳои иқтисодию тиҷоратӣ ба роҳ монда шудааст. имрӯзҳо дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди арчимебел истеҳсоли маҳсулоти воридодивазкунанда васеъ ба роҳ монда шуда 100 нафар бо кори доимӣ таъминанд. корхонаи азия политикс бошад халтаҳои ғунҷоиши маҳсулот аз 500 то 3 тонна истеҳсол мекунад ки асосан ба хориҷи кишвар содирот мегардад. бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳоло дар вилояти суғд сохтмони як қатор корхонаҳои истеҳсолӣ идома дорад. марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сайрсуғд барои истеҳсоли бозиёчаҳои бачагона ва мотороллерҳои барқӣ, корхонаи истеҳсол ва таъмири трансформатор, 15 корхонаи паррандапарварӣ, коркарди гӯшту шир ва дар ҳар як шаҳру ноҳия раванди тақвияти соҳаи саноат идома дорад. дар марҳилаи дуюм мо бо нақша гирифта будем ки як корхонаи нави бунёд намуда дар он маҳсулотҳои дучархаи бачагона ва калонсолон гуногунсол истеҳсол кунем. корҳои сохтмонӣ қариб ба анҷом расонда шудааст. корҳои васлкунӣ ва таҷҳизондани дастгоҳҳои нав барои истеҳсоли дучархаҳо рафта истодааст. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди донаи алмос маҳсулоти кишоварзӣ, меваи хушк бо бандубаст ба хориҷи кишвар содирот мегардад. ҳоло дар шаҳри хуҷанд боз сохтмони сардхонӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди лидер бо иқтидори нигоҳдории 3000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ, маркази агрологистикӣ дар минтақаи озоди иқтисодии суғд бо иқтидори нигоҳдории 1200 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ва бандубасти он идома дорад ки ба хоҷагиҳои кишоварзӣ ҷиҳати нигоҳдорӣ ва давра ба давра содирот кардани маҳсулот имконияти васеъ фароҳам меорад. ҳоло дар минтақаи озоди иқтисодӣ 8 корхонаҳои субъектҳои минтақаи озоди иқтисодӣ ба кори сохтмонӣ фаъолият бурда истода дар соли равон ба истифода дода мешавад. ба маълумоти масъулин ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар корхонаҳои ҳудуди вилоят давоми моҳи январи соли 2026 3.6 миллиард сомониро ташкил дода, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта корхонаҳо 834.5 миллион сомонӣ зиёд маҳсулот истеҳсол кардаанд. бино ба пешбинӣ масъулин тақвияти кори соҳаи саноат дар оянда бо ба фаъолият оғоз кардани коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ иқтидори истеҳсолӣ ва ҳам содирот боз афзоиш меёбад. садҳо шакли муоина ва муолиҷа ки дар замони соҳиби истиқлолӣ ба соҳаи тандурустӣ дар тоҷикистон ворид карда шуд, хизматрасониҳои тиббӣ ба шаҳрвандонро дар сатҳи назаррас баланд гардонид. ҷорӣ намудани навгониҳо дар самти муоинаву муолиҷа ба хусус дар самти мураккабтарин амалиётҳои ҷарроҳӣ имрӯз тибби тоҷикро бо тибби ҷаҳон ҳамқадам кардааст. шаҳри мавзӯъ дар таҳияи Қурбон Қурбонзода. ҳама самтҳои давлатдорӣ нахуст аз фаъолияти ҷомеаи рӯҳану ҷисман солим рушд меёбад. танҳо маҳсули зеҳну тафаккур ва заҳмати миллати солим метавонад заминаи пешрафти устувории ҳар кишварро фароҳам созад. 13 солаи охир тоҷикистон аз лиҳози пешрафту амният то ҳадде рушд намуд ки таҷрибаи он аз ҷониби дигар кишварҳои олам васеъ истифода мешавад. расидан ба имрӯзи пур аз нишоту саодат аз ташаббусу иқдомҳои ҳукумати кишвар роҷеъ ба рушди соҳаи тандурустӣ ва эмин нигоҳ доштани миллат аз хатари оризаҳои гуногун вобастагии амиқ дорад.
дорад. Тадбирҳо вобаста ба ҳалли мушкил дар соҳаи тиб ва дарёфти роҳҳои муассир ба ташаккули ин самт аз аввалин рӯзҳои ба даст овардани истиқлолият дар меҳвари таваҷҷӯҳи роҳбари давлат қарор дошт. Дар ин даврон бинову иншооти соҳаи тандурустӣ аз 2862 адади соли 1992 дар соли 2026 ба зиёда аз 5500 адад баробар карда шуд. танҳо дар соли 2025 дар кишвар бо истифода аз тамоми сарчашмаҳо 113 муассисаи тиббӣ сохта шуда ба истифода дода шуданд ва 301 муассисаи дигар таъмир карда шуд. Дар соли 2026 корҳо дар ин ҷода идома дошта бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни муқаддаси миллиамон 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохтмони зиёда аз 200 муассисаҳои тандурустӣ ҷараён дорад. бинову иншооти соҳа дар сурати муҷаҳҳаз будан бо дастгоҳу лавозимоти соҳавӣ ба рушди тиб замина мегузорад. аз ин лиҳоз тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаҷми маблағгузорӣ ба соҳаи тандурустиро сол аз сол афзун намуд. қисмати муайяни ин маблағҳо барои харидорӣ ва насби муосиртарин технологияи тиббӣ дар муассисаҳои тандурустӣ ҷудо карда шуд. истифода аз ин шароит ва имконоти мавҷуд буда дониш, таҷриба ва маҳорати баланди касбии табибонро тақозо менамуд. бо ин ҳадаф омӯзиши табибон аз таҷрибаи кишварҳои дар тиб рушд ёфта дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ карда шуд. дар соли 2025 зиёда аз 24 000 нафар мутахассисон аз ҷумла 500 нафар дар муассисаҳои таълимии илмии хориҷи кишвар ба таҳсили баъди дипломӣ фаро гирифта шуданд, донишу малакаи касбии хешро баланд бардоштанд. маҷмӯи тадбирҳо вобаста ба ташаккули соҳаи тандурустӣ тиб дар тоҷикистонро ба комёбиҳои беназир ноил гардонид. ҷорӣ намудани ташхису муолиҷа ва мураккабтарин амалиётҳои ҷарроҳӣ ба соҳаи тиб дар тоҷикистон бо гузашти ҳар сол афзоиш меёбад. андешидани тадбирҳои мушаххас дар роҳи рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз ҷумла бунёду ба истифода додани муассисаҳои тандурустӣ, муҷаҳҳаз намудани онҳо бо дастгоҳу таҷҳизотҳои ҳозиразамон ва баланд бардоштани малакаи касбии табибон дар хориҷи кишвар мебошад, ки соли 2025 дар умум 74 навгониҳо ворид карда шудааст, ки аз онҳо 14 навгонӣ дар самти ташхис ва 60 навгонӣ дар самти табобат мебошад. вуруди ин дастовар ҷарроҳии кушода яъне буриши бадани беморро бо усули нав иваз намуд. ҷарроҳии бидуни буриш бо истифода аз дастгоҳҳои лапароскоп ва эндоскоп иҷро шуда беморон дар кӯтоҳтарин фурсат бе иззи ҷароҳат рухсат мешаванд. ҳоло дар муассисаҳои тиббии тоҷикистон ҷарроҳӣ дар самти кардиология, рагҳои хунгард, пайванди узву бофтаҳои инсон, осебшиносӣ, бемориҳои сухта, нейроҷарроҳӣ, гематология, саратоншиносӣ, гастроэнтерология, нефрология, ҷарроҳии қафаси сина ва рагҳо, силшиносӣ, ҷарроҳӣ дар талхадон ва роҳҳои талхагузар ва дигар шаклҳои амалиёти ҷарроҳӣ бо усули сатҳи ҷаҳонӣ иҷро карда мешавад. таҷриба ва тахассуси баланди касбии табибони тоҷик дар иҷрои рисолати мушкил, рафъи хатару таҳдид ба саломатии инсон боиси он шуд, ки имрӯз шаҳрвандон барои ташхису муолиҷа аз сафар ба дигар кишварҳо худдорӣ менамоянд. танҳо дар соли 2025 наздик ба 100 нафар барои анҷом додани амалиётҳои мураккаб ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд ва дар 2 моҳи соли 2026 аллакай зиёда аз 45 нафар барои анҷоми чунин амалиётҳо ба муассисаҳои тандурустӣ муроҷиат карданд. татбиқи тарҳу нақшаҳои дахлдор метавонад ба рушди соҳаи тандурустӣ дар Тоҷикистон боз ҳам муассир нақш гузорад. ҷашни байналмилалии Наврӯз дар фарҳанги тоҷикон рамзи эҳёи табиат, покии маънавӣ ва оғози зиндагии нав ба ҳисоб меравад. бо фарорасии баҳор рӯзгори суннатии мардум бо рӯҳи тозагиву ободонӣ, меҳнату накӯкорӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ранги тоза касб мекунад. шаҳри мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. бо фарорасии фасли зебои баҳор ва наздик шудани ҷашни байналмилалии Наврӯз дар рӯзгори суннатии тоҷикон таҳаввулоти хос эҳсос мегардад. ин айём барои мардуми мо на танҳо оғози соли нави аҷдодӣ, балки замони эҳёи табиат, поксозии муҳити зист ва навсозии маънавиву иҷтимоии зиндагӣ ба ҳисоб меравад. рӯзгори суннатии тоҷикон аз қадим ба пояи ҳамзистии осоишта, эҳтиром ба арзишҳои инсонӣ, ҳифзи мероси ниёгон ва риояи урфу анъанаҳои миллӣ бунёд ёфтааст. маҳз дар айёми баҳор ин арзишҳо равшантар таҷассум меёбанд.
мардум ба тозакорибу сафедкории хонаҳо, ҳавлиҳо ва кӯчаҳо шурӯъ намуда муҳити зистро аз ҳар гуна ифлосӣ пок месозанд. ин амал на танҳо як кори рӯзгордорӣ, балки рамзи покии қалб, оғози нав ва нияти нек барои соли тоза маҳсуб меёбад. мо тоҷикон фахр аз он бояд кунем ки иди наврӯзии мо дар тамоми ҷаҳон мақоми ҷаҳонӣ гирифтааст ва албатта ин ҳам бошад бо ташаббусу дастгирии пешвои миллат эмомалӣ раҳмон аст. моҳияти ин ид танҳо ахлоқи ҳамидаи инсонӣ, покӣ, тозагӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, ҳамгироӣ, якдигарро дастгирӣ кардан, таҳаммулпазир будан, бахшидани гуноҳҳои якдигар ҷой дорад. ободонии ҳар як хонадони тоҷик, тоза нигоҳ доштани дару девори хона ва баъд аз он дар ин ид пухтани хӯрокҳои миллӣ анъанаи наврӯзиро нигоҳ доштани мо аст. яке аз суннатҳои муҳим дар ин давра анҷоми корҳои кишоварзӣ мебошад. бо гарм шудани ҳаво деҳқонон ба шудгор, кишти зироат ва омодасозии замин оғоз мекунанд. баҳор барои марди деҳқон фасли меҳнат, умед ва баракат аст. зеро маҳз заҳмати содиқона дар саҳро пояи фаровонии рӯзгорро таъмин менамояд. ҳамзамон дар доираи оинҳои наврӯзӣ пухтани таомҳои миллӣ, оростани дастурхони идона, дидорбинӣ бо наздикону пайвандон ва анҷоми расму оинҳои неки аҷдодӣ ба роҳ монда мешавад. калонсолон ҷавононро ба эҳтироми суннатҳо, дӯст доштани ватан ва гиромидошти арзишҳои миллӣ ҳидоят мекунанд. бояд гуфт ки тозагиву ободонӣ дар ин айём на танҳо ба муҳити хона маҳдуд мешавад. маъракаҳои ниҳолшинонӣ, ободсозии маҳалҳо ва корҳои дастаҷамъонаи ҷамъиятӣ низ бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор мегарданд. ин ҳама аз фарҳанги баланди мардум ва эҳсоси масъулият нисбат ба муҳити зист дарак медиҳад. мо занон модарони тоҷик вобаста ба урфу одатҳои қадимаи хеш дар фасли баҳор омади иди наврӯз аз хоза кардани хонаву дар, пухтани хӯрокҳои миллӣ, шинондани ниҳолҳо, зебу зинат додани хонаву дар, сафед кардани дарахтон, тозаву озода нигоҳ доштани хона, пухтани хӯрокҳои миллии қадима сар мекунем. бехтарон бошад омода месозанд, ёрдам мекунанд дар омода кардани хӯрокҳои миллӣ, аз он ҷумла суманак, оши борида, далда. ҳозир мо омода сохта истем хӯроки миллии оши борида. дар ин оши боридаи мо истифода мебарем аз алафҳои фоиданок, фоидабахши баҳорӣ ки дар бисёрш дар амин худи хонаҳои мо мерӯяд, аз он ҷумла пудина, райҳон, пиёз, гашнич, укроп. ин алафҳое ҳастанд, алафҳои табобатӣ дар худи хонаҳои мо дар қишлоқҷойҳо дар ҳавлиҳо мерӯянд. баҳору наврӯз дар рӯзгори суннатии тоҷикон на танҳо як ҷашни тақвимӣ, балки мактаби ахлоқ, меҳнатдӯстӣ ва худшиносии миллӣ мебошад. ин айём мардумро ба ҳамдигарфаҳмӣ, накӯкорӣ ва оғози зиндагии нав бо орзуву ниятҳои нек раҳнамун месозад. исмоил соҳибназарён, искандари саид, давлати файзулло, ахбор. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сарбаланду хонобод мемонед.